салом бинандагони азизи телевизиони Баҳористон. Имрӯз манзури шумост барномаи суръат ва ман Зулола Акрамзода ба шумо доир ба олами наботот як каме маълумот медиҳам. Хуб, сараввал шурӯъ мекунем аз асрори наботот. Дар биёбон бисёри рустаниҳо ба иллати камоби камтар тағйир ёфтанд. Бо гузашти солҳо як намуди рустанӣ нобуд мешуду ҷойи онро дигар намуд мегирифт. Дар натиҷа баъзе рустаниҳо ба шароити биёбон мутобиқ гаштанд. Масалан, кактус решаи қавие дорад, ки дар мавсими боронгарӣ оби зиёдеро ҷабида мегираду захира мекунад, ё ин ки решаи дигар намуд рустаниҳо, ки барои дарёфти об ба замин хеле амиқ мераванд. Аксари рустаниҳо қадпаст ва пулакчадор буда қобилияти дар реша, поя ва барг захира кардани обро доранд. Хуб, мегузарем ба дигар мавзӯъ. Оё ғафсии танаи дарахт сину соли онро мефаҳмонад? Ҳар сол дар фасли баҳор андаруни танаи дарахт як қабати рахи нави нозуке пайдо мекунад. Ин ҳалқаҳо танг ё васеъ мебошад. Танг будани он аломати оромӣ ва васеъ будани он нишонаи давраи рушди дарахт аст. Бо гузашти солҳо ин ҳалқаҳо меафзоянд. Ин ҳалқаҳоро шумурда метавон сину соли дарахтро муайян кард. айни замон бароятон якчанд маълумот доир ба китоби сурх пешниҳод мекунам. Хуб, сараввал шурӯъ мекунем аз ин. Китоби сурху чист? Дар ҷаҳон китобе аст, ки онро китоби сурх меноманд. ранги сурх аломати изтироб аст. Бинобар ин ҳайвоноту набототе, ки ба онҳо хавфи нестӣ таҳдид дорад, дар китоби сурх ҷой дода шудааст. Ҳар давлат ба худ китоби сурх дорад. Масалан, китоби сурхи Тоҷикистон соли 1979 таҳия шудааст. ба он 226 намуди рустаниҳои гулдор, 4 намуди рустаниҳои олиташаккул, 4 намуди моҳӣ, 58 намуди ҳайвоноти бемӯҳра, 37 намуди паррандаҳо ва 42 намуди ширхӯро дохил карда шудааст. акнун мегузарем ба пешниҳоди маълумот дар бораи гул. Хуб, гул узви афзоиши ҷинсии рустаниҳои пӯшидатухм аст. Пӯшидатухмҳоро рустаниҳои гулдор низ меноманд. Ин гулҳо аз қисмҳои гуногун иборатанд. Масалан, гулҷоя, гардбарг, косабарг, гултоҷ ва ғайраҳо. Ин ҳамаи қисмҳо дар гулҷоя қарор доранд. Дар дунё тақрибан 23 000 намуди рустаниҳои гулдор мерӯянд. оё шумо медонед, ки бӯи гул ба чӣ вобаста аст? Хуб, ҳамаи мо медонем, ки бӯидани гулҳо табро болида месӯзанд, аммо баъзе гулҳо бӯи начандон хуше доранд ё умуман бебӯянд. бӯи гул ба моддаи таркиби он, яъне эвганол, триметиламин, фарнизол, терпен, цитранилол ва ғайраҳо вобаста аст. ин моддаҳо ба гул бӯйҳои гуногун ато мекунанд. Масалан, гулҳои санҷид ва ақуқиё низ бӯи хуш доранд. бӯи гул ба воситаи шамол паҳн мегардад. орӯҳои асал онро аз масофаи хеле дур ҳис карда ба гулзор мешитобанд. онҳо аз гул ба гул нишаста бо ин роҳ гулҳоро гардолуд месозанд. гули баъзе рустаниҳо ҳангоми паст будани ҳарорати ҳаво ва норасои рӯшноӣ ғунча мегарданд. аммо дигар рустаниҳо баръакс, ҳангоми паст будани ҳарорати ҳаво мешукуфанду ва дар гармӣ боз ғунча мегарданд. Масалан, гули шому саҳар, ки дар ҳамаи мавзеъҳои Тоҷикистон дучор меояд, аз ҳамин қабил аст. онро гули намози шом низ меноманд, зеро фақат бегоҳи рӯзӣ мерӯяд. гули калонтарини дунё кадом аст? гули калонтарини дунё рафлезия мебошад. вазни он то 9 килограмм ва қудраш то 1 метр мешавад. ин буд барномаи суръат. хайр, то боздид.